Салом алейкум, мама из худобарандагони шабакаи Инстаграмда мая атве дорум данаму шайхи тоҷик. Ҳами қарӯз видеош ҳаме дидем не ки хаб мекардам, не ки имрӯз косаи сабр лабрез чи. Хидат ки хидати қодамура пас мезани? Та мира медони ки изои мумин ҳаром ай. Та нахоб бихези як касе ки ба сарбасар шай. Накинен охи унау шаҳриёри давлат нау дигароша мегӯи психбалиса барен. А бача хита бурдан дар кора биё ман мебарамад. Дар корит боша. Накинени хе нака дар шаҳри шараф ти намезебани ко. Чӣ доду вой кадестай? Чӣ доду вой кадестай? Шӯхӣ кардесам парода шӯхӣ гуфти худаш яке шӯхиро мебарам. Шӯхӣ пӯхӣ не биё бирем унҷа да раис мега мошини хиш тавардиан хиш тавардиан. О рафтем. А бача чо. Салом алейкум домула. Хуб аст. Домулаҷон мо як никоҳ мекардем. Хоб бачам шумо хеш табор нестен? О мо хеш таборем домула, хеш табор. Не бачаҷон ман никоҳи хеш табори рози ман кардагия ман никоҳтон намекунам. Хак як бало кунед домулаҷон илтимос ашмам як бало кунед илтимос. Не никоҳтон намекунам. Ту медони ки ози никоҳи хеш табори дар Тоҷикистон қатъиян ман шидагиай. Домулаҷон мурам дар шумо ака айгиҷо медона ки шумо никоҳ кардага илтимос аз шумо ами ҳаққи хизматона кире илтимос як никоҳ кунем мора илтимос. Не ту маро подстава кардасти. Баги пултавсо. Домуло мо ака пагардем ахи пезанира. Агар мо хешо хидмора нагирем мора дига ҳечка намегира. Безответных. И вот теперь совсем другая ситуация. Удар Ибрагимовича! Что он сделал? Боже мой! Салом алейкум дӯстони азиз. Яке аз беҳтарин футболбозоне ки беҳтарин интизорашо будем инак ба саҳна мебаранд. Ҳами Роналдо дар Барселона ё ки не? Ronaldo bıza... Vai Messi da Barcelona, Messi e Ronaldo, Messi. Oxi nav moz yami Ronaldo na da Barcelona. Ne, vai Ronaldo. Vai Cristiano. Famoz Neymar da Juventus oxi, oz bes. Taxşım sakma doğram gözmüyorum. Oz gazram gözmüyorum. Kakon kırmızı. Райс мумкин аст будро. Марвад шико барда. Сози. Хизматдори ки райс сона мекардам. Сози. Майҷа шуморо барои чи даъват кардам бачаҳако ки дина як чиз аввали фақат заеб рафту. Далелшо та айзанат метарсӣ? ман? метарсам. Муҳаммад ти чӣ? Чӣ хел гумак раис наметарсам? Нехад ҳурматш мекунам, мақсад буам кор бурам я ҳами авқотора сари вақт мекунам, кӯдакора садик мебарам хай. Раис худат метарси аз ана? Ти чӣ гуфтесай? Вақти бромадан кунад хали покшиё пеши пой ҳурмат мекунад 100%. Ман аз ана наметарсам, ӯ ай ман метарсад. Раис назаистем. Толпай гишната имрӯз ба гапҳом мекунам серҷанго. Алло, ҳозана ҷон ҷои кор дай. ҳозир миём ба худо. ҳозир миём ки як соати корим дига мондааст.